ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, аллакай имшаб турнири калони UFC 328 баргузор мегардад ки дар муҳорибаи асосии турнир Ҳамзат Чимаев камарбанди худро дар ҷанг зидди Шон Стрикланд ҳимоя мекунад ва дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин турнирро тамоман бе пул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак турнири UFC 328 аллакай ҳамин шаб, аниқтара шаби 9 ба 10 май баргузор мегардад ки дар он моҳ шуморо 13 муҳорибаҳои шавқовар интизор аст. Шаби гузашта ҳамаи иштирокчиёни ин турнир вазни даркориро карда охирон муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва акнун онҳоро танҳо муҳориба дар октагон интизор аст. Ду муҳорибаи асосии турнир муҳорибаҳои унвонӣ хоҳанд шуд. Дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 кг байни чемпион Ҷошуа Ван ва Довталаб Татсуро тайра мешавад. ана муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Ҳамзат Чимаев ва Довталаб Шон Стрикланд хоҳад шуд. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, турнир аллакай ҳамин шаб, шаби 9 ба 10 май баргузор мегардад ва аз соати 0:30 ба вақти Москва ва 2:30 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир бошад аз соати 4:00 ба вақти Москва ва 6:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. акнун мегузарем ба қисми асосии навор, дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бе пул тамошо карда мешавад. мисли ҳамавақта дӯстон, дар телеграм-канали мо Паҳлавон TJ мо пеш аз оғози турнир ҳамаи ссилкаҳои даркориро дар телеграм-канали худ пешкаши шумо мекунем ва шумо пахши мустақими ин турнирро тамоман бе пул тамошо карда метавонед. дар телеграм-канали мо аллакай аз 115 000 одам зиёд обуна шудааст. шумо низ даромада обуна шавед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментарий закрипид шуда. ҳамчунин дарҳол баъди анҷоми турнир мо муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали худ мегузорем ва касоне ки кор доштанд ё дар хоб монданд метавонед дар дилхоҳ вақт даромада ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ҳозир бошад прогнози чемпиони UFC Ислам Махачев дар муҳорибаи Ҳамзат Чимаев зидди Шон Стрикланд. ин муҳорибаи хуб мешавад. ин муҳорибаи осон шуда метавонад. метавонад ки муҳорибаи осон нашавад. агар муҳориба 5 раунд идома диҳад, фикр мекунам ки меҳнат талаб мекунад. ман фикр мекунам ки Шон ба монанди Дюплеси беҳаракат ба пӯш хоб намекунад. фикр мекунам ки Стрикланд кӯшиш мекунад ки ба по хеста дар стойка ҷангад. бачаҳо аз зали мо бо ӯ тамрин карда буданд ва онҳо мегӯянд ки ӯро меафтонӣ ва ӯ доимо кӯшиш мекунад ки ба по хезад, гуфтааст Махачев. ба фикри худи шумо дӯстон, ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидае ки ба анҷом мерасад? фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.